ака агар ҳам дар ихта дидаста бошӣ мара ҳам дар ихта агар мара пасиан тамошо мекунад ютуб ҳамаам ай ютуб заказ кардагаам бародаро инам айла шумо тумо тамошо кунед инам бародаро дари тоза тахтагӣ залатои ду 500 сомон бародар то 5000 сомон шумо нишон метавонед тамошо кунед ҳозир нархи ира мегум нархи да фақат шумо як тавақа ёфтам ду тавақа не 120 па 140 нархи як дона териза квадрат мебар квадрат занен шумо дад ба нархи танга меғалта барои шумо мо 1000 сомон кардагем бо скидка дора мешава либой размер бутем фарқ надора пас заказ тайёр мекунем кадаго да акси сар додам гуфта бисёр реклама дидесам 650 ра кир кадаги 450 кадаги не мо айпеш 450 мефуртем талшинашан ғавсай мдфои ки талшинаш 1.8 се замока утуплит дуруношон тамошо кунем дуруношон чиқад квадратник уже мо дар тоҷикида шумо реклама кадаем марамо ё дар россия гузаштем ми темп навистаги россия мешава у бо экспресс гарант гуфтаиш россия мешава тоза инам дара чен кинем 11 сантиметр талшинай да ай берун тахтақ кунад дирини хона овоз намегзарад гудаг натарсен и против удар хона бисозум наздик иншааллоҳ ин ҳамин дара худум мезанад и кӯйбеш мерава кӯйбеш абдурахмони ҷомӣ дара тамошо кунед российский эмал ира бо ягон тотон бо фреб нахрен и тоҷикӣ дора российский дора кадом гул маъқула шишадорошон ҳаста ина маърам шишадор бисёра дом сексия беҳад дари фасон дари шипона тамошо кунед иам 2.5 коробка 2.5 обналичка дора дари пластик размери 1.80 ба 70 бо дорем 1.90 2 метра дарои пластики мо ҳозир медонед либой масҷид бирен ягон магазин бирен ҳамин дароро мондагӣ дари барои ки арзон ҳам кор медодагӣ дорад фирмаи эколайн дорем фирмаи ролер пласт 15 сола гарантия дору оҳанг герметик кадагӣ ҳамаш қоидавӣ ин ҳамин терезое ки шумо да размерои нестандарт дар кораи ба ватсап менависем. салом дӯстони азиз хуш омадед ба канали Норхти Ҷ. имрӯз макони дарод омадем дӯстони азиз. Дарҳои чӯбӣ, оҳанӣ, пластикӣ, трезаҳои пластики чӯбӣ ҳама намудош ҳаста. олами дарҳо иҷа вариантҳои қариб 500 намуд дар ҳаст. дидастин видеои мо қариб ним соат зиёд шудагия. ҳар якта абзор кардагем барои шумо, ҳар якта гап задагем дӯстони азиз. нархша, талшинаша, баландиш, размерош ҳамаша. адресамон ноҳияи рӯдакӣ, бозори Иброҳимбек мегӯяд пеш молбозор будагист. ҳама медонад иҷоро дӯстони азиз. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. аз шумо боша якта лайк. рафтем. бародаро шумо дидестен ки ин ҳамин дарои мо кирпич ин размер дора 7 намуд размерои тамом намуди 70 ба 80 баландиёшон 1.80 то 2 метра нархи ин дара мо ҳозир дани ба аксия қатӣ 500 сомон кардагем и даре ки ай ҳама арзонтарин дари оҳанӣ аст ай ҳамиҷа сар мешава ай 500 сомон бародар то 5000 сомон шумо нишон мета тамошо кунед марамат и 550 сомона рафтем дуюмуш ана ин дар ҳозир ин нишон додагӣ дар монда листеш камтарак бақувватаракай кадоме ки шумо ҳозир мақсади гап ки дом омодастай хезондастай барои времени мондасен марамат дари беҳтарин аст дари бад нест размерои стандарт 90 ба 2 бо дорем 1.90 ба 90 нархи ин дар мо 600 сомон кардагем и дарое ки мо нишон додасем и номи ира мо леграм 5 мондагем 5 никел дора замок дутага резин мдф утуплит ҳамаш қоидавиай нархи ира мо дар небрем 800 сомон кардагем и барои уҷи хонае ки ҳамин чи алов хона да мешава мехмон хона да моне мешава и дари уҷи пон утуплёния бародар дурушам нишон метем дуруношон д замок резин пезин утуплит мдф ки ина бутонен сафед бо васитаи светои венга орех ҳамаш як нар 800 сомон се свет дора матови серебро парашкови хеле коричневый свет ин дари мо баландиш 2 барш 1.20 листои талшинаш 1.1 тарафи дурунаш мдф резин утуплит замок ҳамаш қоидавиай нархи 1800 сомон беҳад дари бақувват ду таваққао 1.20 ба 2 дорем дарои шишагӣ ки ина новинкаи мо болоошон қош дорад ду параш обналичкаи фигура қош ба ду слои шиша байноша гиликовни медонед нархи ромошан кадагем ва дан брема 1700 сомон ин нархоро ҳам мебинед уҷа 2500 мегардад лекин 1700 сомон барои шумо баландиш 2 барш 1 резин утуплит ҳамаш қоидавӣ 1200 сомон барои чӣ ки айвайда и листиш как будто як 3 мм ғавсаракай ин дари мо иам ду таваққа 1.20 ба 2 ҳозир ки гуфтем 1800 сомон и 1800 сомон нест бародар нархи ира мо 1350 сомон кардагем никел дора утуплит ду замок ҳамаш қоидавӣ 1300 сомон размери 1.20 ба 2 бародар ки бо лазери дорем и лазер шумо ки мегӯен ҳам дари лазердор чанд сум мегӯен ма уҷ мефаҳмам ин ҳамин дарои оҳанӣ мегӯен уҷ бояд нафаҳмаеда ин дари лазер неай тамом намуди лазер мезанем
ду тарафа оҳан бо фона дурунш МДФ ду замок се замок ҳамаш қоидави кадагиай 1400 сомон. Шишадор дар куртон боша бародаро, дарои шишадор ду таваққа дар куртон боша. Ду таваққаро тамошо кунед. 1.20 ба 2 ҳозир нархи ира мегум нархи да фақат шумо як таваққа ёфтани ду таваққа не 2000 сомон. И ду таваққаро мо 2000 сомон кадагем ки ба шумо ба нархи арзон бигирем баракат биёем бародаро. Ина бо зака самтен мешава 230 240 250 либо размер мекунем ба квадрат ҳисоб мекунем. Ина оз ранги дарки лазердор нишон додам шумо да 1500 сомон гуфтум. Тамошо кунем дизайнера. Иҷа ромбик додагиай барои лист қабл мекунам ки хеле бақувват бад мустаҳкам мебиёяд. Нархи ранги вай 1400 сомон нест. Ира барои шумо мо 1000 сомон кадагем бо скидка дора. 1000 сомона. Дари листои ғавс талшинае ки 1.4 бо дорем 1.1 бо 0.9 5 никела ду замока. Ана ҳаста фрамуга шумо баланда ки ина марамат 2.20 2.10 2.30 то 2.40 марамат тайёр шунаста бар 85. Ана дорем листи 1.3 1700 сом, листи 1.1 1400 сом, ана листи 1.09 мега тозаш 1200 сомон. Атара юкша тамошо карда омадастиян инами дари муҷетни дари арзон. Нигоҳ кунед листои талшинашан среднян мақсад часпако дора, никел дора, утупли дора, дурун берун оҳани, тарафи дуруншам оҳан, беруншам оҳаниай. Ду замок дора 1100 сомон, листи 09 хатиай. ҳамин дароро ки ман шумо да гуфтестам ҳамаи ҳамин заказ мешава. Либой размер битем фарқ надора. Пас заказ тайёр мекунем. Дара нигоҳ кунед свети нав. Тамошо кунед свети нава. И сафед нест, ё молочный нест, и сереброай. Листиш талшинаш 1.1 ду замок дора, утуплит. Тарафи дуруношон я бо нишон метем. Тарафи дуруношон МДФ. Метавонед дурунша сиёҳ занед, либой свет занед. Нархи ба материал шайда 1500 сомон ай нархи. Чанд намуд свет мезанем марама. Либой намуд светша дорем тайёр. Ана ҳозиранги нам даре ки нишон додам. Ҳамира сплашной лист шаю, листиш 1.1 тарафи дуруношон МДФ ай, листошон ғавс ай, барои дом ҳавли либойш намешава. 1300 сомон. Размершон 2 ба 90 1.90 ба 90 дорем. Дигар размерро ба ҳамин WhatsApp менависем. Ҳамаша 100% фаҳмода закасона қабул мекунем. Агар ки наму шумо дам ки сплашной дар маъқул шиду гӯем ки тарафи дурунош инаи хел МДФ набоша, бигем ки акамода ду тарафа оҳан дар корай, марамат ина ду тарафа оҳанаш. Ҳамин дара бо ду тарафа оҳан шумо бароварда монагем. Листиш 00 замок часпак замокои қимат ду тарафа оҳан. 1250 сомон нархошон ягай. Анаи дари мо дари падзаказ и размерошон 2.20 мо стандарт ба магазин дорем размери 2 метра. И дара чиша мефаҳмед шумо нигоҳ кунед. Талшинаи лист ай ҳама листи ғавс. Листи 1.7. Як замок ай сини дурун начник ай боло замоки верхни. Размери 2.20 2350 сомон, размери 2 метраш 2200 сомон. Листои талшинаш 1.7. Второй контур дорад, доношан стикловат. Дари никелдор бисёр одамон мебинанд инами дари никелдори мо мақсад ина инами дара да каталог мо ҷо кардагем мефаҳмам ки 2000 сомон нависагем оҳ бача қимат не мо шумо нишон дода омадастам о 800 сомон 900 сомон ҳамаш ҳам хеле вид доранд у лист замок МДФ часпак песпак ҳамаш фарқ мекунад ки нархошон қимату арзон ай инами дар ҳозир дан верема 1800 сомон ай талшинашан ғавс ай МДФ-ои ки талшинаш 1.8 се замока утуплит дуруношон тамошо кунед дуруношон чиқад квадратник и беҳад бо амиёра саб сафедшам дорем дуруношон второй контур мегӯянд ку дарора ака дарои второй контур дор второй контур манаш нигоҳ кунед чӣ хеле мешава дара ҳуй мекунед се замок дора як резин тарафи дар мешава як резини ғавс тарафи коробка мешава анамира второй контур мега барои шамол памола мегардонад чанг намедроя овоз намедроя утуплён яйда мақсади гап ё ҳамаш ҳамин дара бо мефаҳмонем ки ина свети мативеш иҷа ҳамаша фаҳмонем ку ҳамин дара свети мативешам аст ина хел сиёҳшам аст профилое ки 8x4 гирд ба гирд 2x3 барои бақувват буданаш часпак сетага иам второй контур дора ду тарафа резин замок дора размери 2.20 2.30 тайёр дорем 2 метрашам тайёр дорем ина 2 метраш ин да пеш монад ина 2 метраш и 2.20 ана пуштангиш 2.30 замокои қиматша бинед чӣ замоки мошин задагиай размери 2 метраш 90 ба 2 ай нархи 2 метраш 1800 сомон
размери 220 2000 сомон, размери 230 мешавад 2300 сомон. ана гуфтем ки мада дари шишагӣ лекин муҷиятни ба арзон хеле нархош арзонтар боша. Марамад ина. Баландиш 2, барш 85, абналичкош не хеле гул дадагай, болош қош дадагай, 1 килои шиша 1500 сомон. Ина арзонак. Ина бародаро, дар рӯе ки ватани хидмон заводской айрегар мебурад дари Ӯзбекистон. Дурун берун оҳанӣ. Ана замокш оригинал, часпак сетага, баландии даро дорад 2.5 ба 86, 2.5 ба 96, 1.95 ба 86. Ҳамин се размер дорад. Нархҳо ё ҳамаш як нарх 1600 сомон, тайёр коробка печ, ҳамин хел борш мекунем. Ё размере ки ни стандарт заказ намеша. Ҳамин се размери гуфтам, фақат ҳамаро гирифта метавонед. Дари навбати мо, дари лазердор, ира тамом намуди материал қати, тамом намуди лист хеле ки болои пахт меша, хеле маъқулай заказ мешава. МДФ ша, хайтек ша, хайтеки тоҷики кадаган. Яъни дурношон серебро, хеле хайтек кадаган. Нигоҳ кунед, як резин айда дора, як резин дига тарафи коробка. Вай второй контур. Уна тарафи резина шуде, тарафи коробка ҳам резин дора, тарафи дарам резин дора. Болошон qosh, маҳкамшавии дар оста сарма худаш мекаша. Лазердор. Нархи и дара мо ҳозир дан мебарем 1800 сомон бо савдо мешавад. Дар тоза размериш 2.5 ба 85. Дари навбати мора хидмона, дари сплошной листай, МДФи заводской задагай. Ина МДФи заводской. 2 замок, 3 замок дора, МДФи хайтек сафед оригинал 2000 сомон нархиш. Размери стандарт 86 ба 2 и заказ мешава фақат болош 220 230 240 кадан мегиред, барша лекин намешава. Барш бояд стандарт 86 боша бародаро. 1 метра хеле размер намешава. Барш ин стандарт МДФ да. Ана и дари мо, ҳозир мо я дараш мо полни фаҳмонем 1800 сомон листои ғавса гуфтам. Ҳамон дара гӯем ки додарш 1500 сомон свети коричневий, свети тёмно-синий. Дурнои ҳардушон ягай. МДФи сиёҳ, эронӣ задагай, 3 замок дора, ҳамон дар чиз дора, ҳамин дора. И второй контур надора, тарафи коробка резина надора, фақат тарафи дар резинай. Нархҳои ё 1500 сомон. Листошон ғавса. Янаш дари лазердори тоҷики хидмонай. Либ қариб аз васада менависен, сурача партоген, тагишта чанд намудай, ҳамаша як қатора чиндаген барои витрина. Ҳама ё нархошон 1500 сомон. Фақат размершон 2 ба 85, 2.85. 1500 сомон. Либой намуд гулиш ҳастай. Наличка тайёр. Маромад нами дара я бор нишон ҳами дарамо сохтагимо нав я ҳафта нашидак. Нигоҳ кунед дар чӣ хел сохтагим. Дари сплошной бисёр ка хонаш мемондан, хел офтоб бурасад, нигоҳ мекунед ки хеле вағна додагай. Ана и дарамо ина хеле ромби додем, листа қат кардем. Ҳам дизайнаш фасон омадагай, ҳам МДФи 08 дадагем, хеле мағил хеле шикам наметия. И даqa МДФ мощный баъд дақот омадагай. 3 замок дора, 3 петли дора, второй контур дора, ҳам тарафи коробка резин, ҳам тарафи дар резин. Нархи и дар ҳозир дан брема 1750 сомон кардагем, бо через размер заказ намешава. Размери даро 2 ба 90 дорем, 1.90 ба 90, тайёр наличка тайёр ҳастад. МДФ шама агар я бор нишон медиҳам агар. Ина МДФош. Фасони МДФ нигоҳ кунед, овозша бинед. барои чӣ ки овози намед и лист МДФошон овози нишон додетам боша 1500 1200 сомон 03 боша и 08 бародаро. И дар я бор мегирен дига иншалло дар ҳайтон ариш накунем мешава. И дар 2 ба 120 1500 сомонай, дурун берунш оҳанай. Метавонед шумо наву дарора я бор дига ҳам хел нишон медиҳем. Баландиёшон 2.10 дорем, 2.20 дорем, 2.30 дорем. Ина ҳам хел даро я хеле ҳаст, я дона 2 дона 2.10 дар корай. Барои ҳамо либо размершон дорем, иншалло через WhatsApp марама занг занам. ҳозиранги бисёр проёмот домо як мондесияна, ана дарое ки як намекунем, ина марама дари як. Дари лазери, ҳозир ҳамин дара мебинед шумо расист фикр кардед, ин расист ки не, ин тоҷики ватани хидмона алҳамдулилло чӣ хел бачаҳо беҳад хушрӯбат кор кардесиян, сифаташонам ба дараҷаи олӣ. Тамошо кунед, сифатаро поле нишон медиҳем ина. МДФ 08, баландиш 2.5 ба 1 метра дорем, 2 ба 1 метра дорем. Талшинаи дар 7 сантиметр, дислой тарафи коробка, дислой тарафи рамка, самокошон сетага, болош не тоқиша дора, инами тоқидор гӯен худаш маълумай. Тоқиша мондагимша 1 метраш нархшон 2000 сомон,
листи бақуввати зур. Ай Россия дама ҷавоб мега миллион бор бақуввата кам не. Дурун берун оҳан таршинаи листиш як се петли дора. Петлира прамои да профил варид кардагия. 1,5 сомон. Дуруншам оҳан, беруншам оҳан. Ин дари мо дари ӯзбекӣ буд. Ҳозам нишон додем. И бо дигар гулшай. Бо дорем чанд намуд гул. Ҳама ёра через WhatsApp сураташ тамошо мекунем. И нархи 1,5 сомон. Дидем? 1,5 сомон. Ҳама дарое ки никел дорора 950 сомаш ҳам ҳаст бародаро. Средний нарх барои мехмонхона мемонем. Чизи дамонед мешавад. Се свет дорад. Серебро, коричневый бо дорад тёмно-синий. Дари российский. Уже мо дари тоҷикиро шумо реклама кардем. Марамо ё дари российский гузаштем. Баланди дар 2,5 ба 96 дорад 2,5 ба 86. Нархи даро 2000 сомон аст. Дурношон хайтека дар резин дорад. И гилшам ҳамун нархай, ина гилшам ҳамун нархай. И бо гили новинка мега гили паук. Свети серебро дорад, свети коричневый дорад. Дурношон MDF сафед зарагиан Neo Classic. Нархои ё 2300 сомон ду свет дорад. 2300 сомон. Ана и дар барои чӣ айда қиматаракай се резина барои ҳамин қиматаракай. Дари Россия се петли дорад. Дурношон MDF сафед ду резин се замок 2500 сомон. Размери дар 96 ба 25, 86 ба 25. Ана дари Neo мега иам Россия. Асод ай Хитой мебиёяд, дари заводской Россия меган. Глои фасон, се замок, се петли. Ина дурношон ромбик 2000 сомон бо скидка дорад. Ана и дара нақша намегем. Барои чӣ ки ина ходи сиршам шуда дадем 2300 сомон, и ҳамура тёмна серишай тамом. Унам 2300 сомон дара. Ана дари темп тоза Россия экспресс гарант 2800 сомон. Як гли чиликак мега ила номш L40 L24 арабика. Ҳар сеш як нархай. Барои чӣ ки иё российский тоза хитой питой не тоза российский агар дурношон мақбул боша ина дурношон марама дурношон тамошо кунед. MDF Россия дора болошта ин амҷа темп нависта монагия. Ҳамин темп навистагии Россия мешава у. Бо экспресс гарант гуфтаиш Россия мешава. Тоза ина экспресс гарант. Я бора пеш берем бачаҳо бинанд ки бо масалан яго ҷо ашка бо навна ина. Бинанд экспресс гарант. Ин ҳамин дарои тоза Россия. Ана ду таваққаи оҳанира агар нишон медиҳем. Я боламо баландиш 2,5 барш 1,20. Қариб 7 намуд гулша дорем. Ҳамаи ба коробка омадагия ёди ҳуй кадаги нестем. 3000 сомон бо дорем талшино серезина доша дорем. Серезинош 3500, российскиёш 4200. Ё дарои фақат заводский, ё заказ намешаванд. Фақат размери стандарт. Рафтем дарои новинкара се намуд нишон тамошо кунем. Дарои навбатии мо ира мо ҳеҷ вақт шумода барои ҳавли занин 100% намегем. И дарда бояд на офтоб раса на ов. И болош MDF 8 мм дора. Офтоб овда мумкин нест. Барои паддет, барои дом, барои баландошона ёки ҳавли да бимонед офтоб ов нараса. Дара бинед хидиш содачка қапидаги неста. Барои ки талшинаи дар 15 см барам хишакшиш меқапа. MDF-оша бинед тамошо кунед. Чӣ қадар дари фасон се замок дора. Замокое ки малони хеле сиёҳо талшинаи дараш мода як бор нишон медиҳем. Талшинаи дараш мо бинем баҳоти сантиметр дошта бошед. Маърамаи ҳамин дара чен кинен 11 сантиметр талшинаи дар. Ай берун тақ кунад дирин хона овоз намегзарад. Дурношона бинем. Одам хидша медидаги оина дора прозрачный. И оинаошон айгудаги натарсен. И против удара и намешикастаги шишаи. Нархи и даро бародаро 3300 сомон. Дуруни шаҳр доставка бесплатна. Гилошона тамошо кунед чанд намуда гил аст. Марамад акаҷон я бор инаиша нишон тиҳен, унамошам нишон тиҳен. Дарои чӣ хел базет. Бинем вича чӣ хелай. Ана и неки ман хидм агар хона бисозам наздик иншааллоҳ ин ҳамин дара хидм мезанам. Беҳад дизайнерша гарени ба сохтага ин ҳамин дара бинем. Дизайнерша беҳад зур сохтагиан. Ҳама ҳамин як нархай 12 см 3300 сомон. Дирини шаҳр бошад доставка бесплатна. А дигар районо через WhatsApp гап мезанем. Бародаро дарои заказои мо имрӯз бозори мо санитарин бозор маҳкам. Ҳамин дара мо сиёмка кардесем. Имрӯз 9 сентябр бозори мо маҳкам. ҳамин дара бояд пага мо роӣ кунем. Ака агар ҳамин дар ихта дидеса бошӣ ман ҳам дар ихта агар мара пасиям тамошо мекунад YouTube ҳама ай YouTube заказ кардаган бародаро. Ин ҳам дар айла нишон томо тамошо кунем. Ин ҳамин дара бинем.
классика тамошо кунед. Вида тамошо кунед. Вида чӣ хел сохтагианд. Размери дар 235 ба 1.30. Нархи и дарамо 3800 сомон кардагианд. Талшнаш ғавз, абнаричкои ковни қати. Ду тарафа оҳан бародаро. Ина. И ҳами дара, ҳами марда ки мода заказ кардагиай, очабача карочи. Вай калон буд, бо размери як табақашам заказ кардагиай. Ана иша мо даву мардак 2,5 додем. Листошон 1,5 абналичкои ковни болош 1.6 се замок ду резина. Ина ирам хуй мекунем мемонем. нағалтони бо соҳибаш набина. Ана и дара тамошо кунем. Дар лекин инами дара мо якум бор буровардем тамошо кунем. Иам ака дидесте ба фикр мора иншалло мебинад. 235 ба 1.20 таршинаи лист 1.5 ғавси дара тамошо кунем 8 сантиметр кадем, коробкаи дара 12 сантиметр кадем. Коробкашон инама қадар. баланди дар 235 бараш 1.20 ҳами дар даставка установка тарафи шайнак буд, ҳам установка 4700 сомон галтидагиай. Агар бедаставка бе установка мумкин арзонтар тон буғалта. Ана ишам ҳаму дарай. Ята леви ята прави заказ кардагиай. Иншалло мора дидеса бошан гав мезанам. Ана ҳамия бародар 12 рӯз пеш омада мода заказ додаги буд. Заказшон тайёр шудагиай. Пага рӯй мекунем. Бачаҳои Куйбеш зинда бошен. Тамошо кунед. И Куйбеш мерава. Куйбеш Абдурахмони Ҷомӣ. Дара тамошо кунед. баландиш 2.3 кардагиай. Аки стандартиш 2 мешава, ҳаму марда 2.3 дар кор буша. Се табақа. Бараш 1.70. нархи ҳами як донаш агар дурӯғ накунем 5500 ғалтид ё 6000 ғалтид ба через даставкаш ҳамқая ғалтид. 1.70 ба 2 и дар шумо дар кор боша. Мо дар разметон омад через квадрат шумо наша гам мезанем. Ду слоиша глой ковни шиша топоёна метонем то нима шиша заказ кунем. Замоки оригинал дора, лекин ҳами марда я сухан кардагиа ки дрини профилда губка занем. Ина полный стекловат айнами дрини профил полный стекловат утеплёния. Хуй мекунем. Ба шумо натарсен ки ин шишаш бишкана чӣ хеле арш мекунем. Марамат биёен, ма ҷои шишашон нишон метам шумода. Ина инами планкаи гилдор ҷои шишалишкиниай. Сверлора сверлид мекунем, ира мегирен, шишаро арш мекунем, дар ҷои сахт мекунем. Ай дар як дона не, ду дона заказ додагаи якай ман. Ята дигаш уна давҷа хуяй. Ята леви, ята прави да мо заказ додаги буд. Ана мора мо иншалло сиёмка кардесам бародаро. Ана айрафия якай дигай. У ҳам дар ихча иншалло дидаста боша, мо дагам меда айкҷо намедонам. Ина размери калонш 2.10 ба 1.20 я дона заказ додагиай. Нархи и ба фикр вайда 4000 ғалтидагиай. Ана иш як табақаша заказ додагиай. Як табақаша тамошо кунед. Глой ковни утеплёни дрезина ҳамаш қоидави. Ана иш 2600 сом. Ай ҳисоби ман қати ҳар душ ҳаму шуда будам 6500 ё қариби 7000 будака. Ин ҳамин даро. И ҳамаш заказ марамат. Ана ҳамун дарое ки мо шумо тариф додам, дарое ки 1 метра буд 90 буд, дари тоқча гуфтам. Ҳавара мо ду табақаш овардагем. Ду табақаш листошон 1 айдарин эмда шо кардагиай. Овозашон гӯш мекунед. Мега ки листи 1.7 се замок дора. Таршинаи дара дидесен чанд сантиметр, 8 сантиметр кардагем. Се замок, резин 1 слой, 2 слой, 3 слой. ҳам тарафи коробка, ҳам тарафи даро. МДФ дар 0.8 мм. Нархи ира дарамо 2500 сомон кардагем. Чанд та дорем ҳамаш ҳамон. Ду табақаое ки шишадор 2.30 мегӯянд, 2.20 мегӯянд тайёр дорем. 3300 2.30 шай, 3200 2.20 шай. Ина пештангитон размери 2 метрашай. Размери 2 метраш 2800 сомон. И листи таршинаи ғавз, 2 слои шишага, 2 слои резина, се замока ҳамаш қоидави, свети матвишам дорем. Свети сиёҳранг. Ҳар душ як нарх 2800 сомон. Ина бародаро ҳами ютуба мо чанд бор реклама карда бошем. ҳами дара любителош беҳад бисёрай. Мо да чанд бори заказ кардагиам дари ковни. Кадоми задагиай худаш вазмини дара худаш мефаҳмад. Размери 2 ба 1.20 5800, размери 2 ба 90 3800. Дар ба дараҷаи оли дринша битонед МДФ заказ кунед, дринша метонед оҳан заказ кунед. И размери стандарт ҳамин нархай. Бо дигар размерош бо сум хуш мешавад бародаро. Цветои сафед мегӯян, серебро мегӯян, сиёҳ мегӯян, ҳама цветша мезанем. ҳама ёра суратҳои да WhatsApp иншалло гам мезанем. Чӣ дар кортон боша. Дари мо ира Легран 1 мегӯем. Талшинаи листошон 1.3, 2 замок дора, 2 резин дора, қоидави 2800 сомон. Талшинаошон 1.4. Дари ковни ранги у дарбори қимат нест. Баландиш 2.20, барш 1.20, нархи и дара мо 4100 сомон кардагем. Агар шумо амира 2.20 не 2 метра заказ кунед,
3800 сомон. ай ҳамин дар ӯ дар чӣ фарқ дора? мебинӣ чӣ фарқ надорад? просто и ай профил арзонтарак ӯ айлист қиматтарак. манам инам ки дарои фасона шумо ба нархи арзонам бигирем мешавад. бародаро, дарои российский эмал ира бо ягон тотон бо фреб нахӯрен. И тоҷикӣ дора, российский дора. тоҷикиёшон болош абояй мешакен чизи зархат да дастон мезана. ӯ тоҷикия, лекин ӯам дари бад нест, ӯам дари созад. просто ай нарх шумо фреб нахӯрен. тоҷикира 850 сомон кардагем, фақат ҳами гилша дорему, як гили дигааш 800 сомон. ё ҳамаш тоза российский. И дара мо шумо да як донаша нархша гам мезанем 1100 сомон бо скидка қатӣ метем. иншалло чера номери ма занг мезанем, скидка мешава 1050 ё 1060, мумкин 1040 қатӣ занг куш карда бигирем. ана ҳамин нархода фақат ҳарфи п бори боло дубар коробка медроя, боло дубар обналичкаш медроя. ҳамин нарда замок петли отдельно систем 50 сум алдараш. як бор гулӯша нишон ден, ҳамаш як нарха. ана тамошо як хелош гилда завқ надоранд. ина хели классика меган. ина классика бе гил се чашма классика. ана айшам классика камтара гил дора. бо ина классика яташ ромбик, яташ дихонага. и свети молочный. лекин бародаро шишадоро ин нарх нест. шишадоро 150 сомон нархошон фарқ мекунад. шишадор ҳам кадом гил маъқулай? шишадорошон ҳаста. ина маърам аст. шишадор бисёра. ҳамаи ҳам гилошон фарқ мекунад. нархошон яхела 760 сомон. нархи ба скидка 760 сомон. ҳамин нархта гуфтесам, ҳамон дарачка фаҳмонда инам ҳамин хелай. дувним коробка, дувним обналичка. бо размер дора ё 60 70 80. 80ш 90 мешава, 70ш 80 мешава қати коробкаш. вош еред баня кухни тувалет санузу панузу рада зата мегира. ина дарои хайтеко бародаро. бо дари шипона тамошо кинед. иам дувним коробка, дувним обналичка дора. чанд намуд расветка. нархи и дароро мо ҳоз дальни время 850 сомон кардагем. гилоша айла я бор нишон диҳем. шишадарош 130 сомон қиматтарак. иам размери 60 70 80 дора. замок часпакиш отдельно, бо сабират карданашам бо отдельно договор мекунем. бародаро, дари тоза тахтагӣ золотой дуб размерои 60 70 80 дора. коробка обналичка 1650 сомон. фақат ҳозир дан наверем ба наличи свети ҳамки золотой дуб мондагай. светои орех, коньяк, любой светош мебия. насиб боша ай и дари беларусия 20 рӯз пас раҳ дай иншалло мебия. ҳама ё дар магазинмон пайдо мешавад. 1650 сомон бародар нархи даватско. агар шумо як хелошон усто надоранд, мега ака мо усто надорем, дардмона тайёр кардан дар кор. вақте ки тайёр кардан рамкора мебура, замокора мекова, шикоф мекуна, ипар тайёр мекуна, часпакара мечаспона, як дона дарда 80 сомон расход мешава. ай ҳисоби ҳаққи усто ҳамин дара шумо тайёр карда метия буфорота барен кай бичаспона, хитона бичаспона мешава. агар тонистен ягон устои оддирам биёрен часпона метия. ҷои қииниш асос угулбурию ҳамин ҷои замокковия. ай дасти ҳар кас намеояд. инам хеле вариантом дорем. ҳозиранги дарое ки ман шумо нишон додам 850 сомона и тоҷикия тайёр дар замок обналичка қоидавина дигилша дорем ҳозирашта. и дар ин чихел фасонай 700 сомон. замок часпак коробка обналичка тайёр 700 сомон. свети сафед 600 сомон. свети сиёҳ 550 сомон. дарои эрониё светои орех, светои сиёҳ бо инаи гили вагонка ва инаи гил. ин ҳами 4 дар 190 дора, 2 метра дора. барошон 90 нарша медонед чанд сум кадаги дар акси садо гуфта бисёр реклама дидесам 650 ра кир кадаги 450 кадаги. не мо ай пеш 450 мефурӯхтем. ҳозир мо 420 сомон кадаги намин дара 420 сомон бо савдо мешава бародаро. чанд намуд бо инаи гил шумо ин гил гили фасон буда. ина тамошо кунед гили чиқадр фасона 420 сомон дари тайёр 420 сомон. ана бо иша тамошо кунед. ё барои внутренний уна хеле 1000-2000 намеғалта. ҳаст одамое ки дарои дуруни хона хеле дари арзонтарак мезананд. мегӯянд ин ҳам дари арзона 450 500. инаи 550, инаи 380, инаи 550. рафтем. дари пластик размери 180 ба 70 бо дорем 190 2 метра барошон 70 бо ҳамон размерҳо барошон 80. 80 1100 сум, 70 1000 сомон.
якум сол дуюм сол хеле гап нест. И ай ҳамада оригинал ша замокои мошини қулф карид ҳамаш қоидави заказ наметиҳен. Ҳамин размери дар кор тамоша прамои рост 24 магазин бе Ленинский район тайёр ша мегирем мебарем без ташвиш без иҷдод. дарои пластики мо ҳозир медонистен либои масҷид бирен ягон магазин бирен ҳамин дароро мондагиай дари барои ки арзон ҳам кор медодаги дарай размери 280 290 280 190 270 ҳамин размери 70 размери стандарт як нарх бародаро 430 сомон нархи охириш 430 сомон либои размерша айно меҳамин акаи бахром гап зане бо майли ягон сомони дига скидка мешава бародаро ин ҳамин даро ҳамаш як нарх айсини берун ручкаи териза дора айсини дурун як тотияк дора дари тайёр 430 сомон бо квадрат фикр накунед теризаи арзон ай майдаи размер саркунем агар 80 ба 80 дорем 280 сом 80 ба 1 дорем 300 сом 1 ба 1 дорем 350 сом и 1 дар 120 370 сом ду чашмагашай и се чашмагашай 390 сомон баъди 2 рӯз 220 тонна теризамон тайёр мешавад иншалло ҳамиҷаро пур мекунем размери 120 ба 120 470 сомон ду дараш ду беш мешавад 530 сомон и ака ай тавилдара заказ кардагай ҳоли бо давомш ҳаста бо давом сунай ҳақбат нишон дада бояд заказ буд нағиҷа дамиҷа мондем акай тавилдара саломат боша ин ҳамин дарои хита иншалло чоршанбе бор мекунем ана нигоҳ кунед тереза 130 баландиш 120 бариш се чашмага материали ғавз туркпен ду слои шиша 450 сомон се шишагашай 430 сомон ҳамира яқад ду шишагашай нимиш меша нимиш меса тайёр тереза бародаро ира шумо заказ намекунед миёен тайёрша мегирен мебарен 120 ба 130 панҷчашма ду бариш ҳуй мешавад нархи и дар мо ҳозир 520 сомон кардагем ҳамин нархҳо бо савдо муомила дора бародаро ина 120 ба 130 фортишкадор маъқултон боша ина 500 сомон 120 ба 130 якта байни мешавад 450 сомон ин ҳамин стило размерое ки дорем 120 ба 140 130 ба 140 140 ба 140 1.5 ба 1.5 тайёр наличка та магазини мо ҳаст тайёр терезое ки оригинал якум сорта мегзарем плаката нигоҳ кунем фирмаи Эколайн дорем фирмаи Roller Plus 15 сола гарантия дору оҳан герметикадагӣ ҳамаш қоидавӣ мо ҳамин размере ки шумо гуфтастем мо дар бисёртарин мерафтаги дар ҳамин Тоҷикистон размери 120 ба 130 барои мо тайёр дорем бисёр вақт 120 ба 130 ду чашмага 120 ба 130 ҳозир нишон додем шумо 420 сомонай и 630 сомонай и барои ки якум сорт 15 сола гарантия ҳамира бо хеле дроз сетагашам дорем уш 650 сомон размери барои хеле кухни хоначаи майдаги 4x3 1 дар 120 520 сомон 120 ба 140 630 сомон 120 ба 140 дудара 750 сомон 120 ба 130 дудара 730 сомон 120 ба 130 фортишкадор нархи ишамо шумода 650 сомон кардем якум сорт материал гарантияш 15 сол кафоша нависта метем дар кор размери 120 ба 1 630 сомон 120 ба 140 нархи як дона тереза квадрат мебад квадрат занем шумода ба нархи танга меғалта 15 сола кафолат дору оҳан гермети қоидавиай 750 сомон 120 ба 130 фортишкадор нархи як донаш 780 сомон 120 ба 140 840 сомон ин хеле ду чашмага 120 ба 130 нархи як донаш 720 сомон 120 ба 130 ду бариш яташ мешава яташ места ай ҳама бисёртарин мерафтаги материал бо классический стил ҳамиай ина ҳамун размер ду параш ҳуй шава 950 сомон якта байни шава 850 сомон бо наличка тайёр 1.5 дар 1.5 размерои калонам тайёр дорем 1.5 дар 1.5 якта байн ҳуй шава 1100 сомон скидка қатӣ ду бар ҳуй шава 1250 сомон бародаро ин ҳамин терезое ки шумо да размерои нестандарт дар корай ба WhatsApp менависен шумо да ман через каталог ҳар як терезаро через светашона роӣ мекунам ҳамаша қоидави нархошон қатим тагишта нархи арзон ба заказ буфоратона доставка установкаша муомила мекунем дар любой ҷо доставка установкаша мекунем бачаҳои ваҳдатам саломат боша беҳад бисёр заказ метиҳад саломат бош
бародаро, дар магазини мо чизе ки будак ҳамон қашаро шумо дар ман нишон додам. Чизе ки шумо надиден, айлибо ҷо сурат мегирен, чизе ки мегирен, биёен дар ватсапам партоен. Марамат, адресҳои худмона шумо дар гап мезанем. Адресҳои мо ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, бозори Иброҳимбек 2003, асос Молбозор мега. Номерои ман, номерои ватсапам, номерои дастӣ 909 33 76 76. номи ман фурӯшанда Абубакр, мағозаи 24. Марамат, шуморо мо интизорем. Саломат бошед. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.